اطلاعات صحیح، شرح واقعه‌های روز، خبر و گزارش‌های جالب و شنیدنی از تحولات تاجیکستان، روسیه و جهان در برنامه اطلاعاتی خبر. همه روزه با پخش مستقیم از استودیوی مرکزی رادیو مهاجر. درخواست، پیشنهاد و یا اطلاعی دارید، پس می‌توانید با ما دوام 24 ساعت با شماره 8967 111 56 46 در تماس باشید. رادیو مهاجر، بگذار تا بگوید. салом шунавандагони азиз, шарҳи ҷанбастии хабарҳои рӯзро мустақиман аз студияи марказии радиои муҳоҷир мешунавед. имрӯз ҷумъаи 29 ноябр аст, соат ба вақти Москав 18. нишасти сарони кишварҳои узви созмони паймони амнияти дастаҷамъе ки дирӯз дар бишкеки қирғизистон сурат гирифт, бо имзои 15 санад ба анҷом расид. сарони кишварҳои узви ин созмон дар баробари баррасии дигар масъалаҳо ҳамчунин сари андешидани чораҳои иловагӣ барои кам кардани ташаннуш дар марзи тоҷикистону афғонистон тамаркуз намуданд. дафтари матбуотии президенти тоҷикистон иттилоъ дод ки роҳбарони кишварҳои узви созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ вазъи минтақа ва ҷаҳон, мубориза бар зидди терроризму ифротгароӣ, қочоқи маводи мухаддиру силоҳ ва вазъи нигаронкунандаи афғонистонро баҳс карданд. дар ин нишаст ҳамчунин сарони давлатҳои аъзои созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ номзадии роҳбарии созмонро низ тасдиқ карданд. аз 1 январи соли 2020 станислав Зас, намояндаи кишвари Беларус, роҳбариро дар созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ бар оҳда мегирад. ёдовар мешавем ки созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ созмони баррасии таъминкунандаи амнияту субот ва ҳифзи тамомияти арзии кишварҳои узваш шинохта шуда 6 давлати аъзо дорад ки инҳо Русия, Беларусия, Тоҷикистон, Қазоқистон, Қирғизистон ва Арманистонро дар бар мегирад. имрӯз мулоқоти дуюми машваратии сарони кишварҳои осиёи марказӣ дар шаҳри Тошканти ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор гардид ки дар он роҳбарони кишварҳо номзадии президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмонро ҳамчун раиси хазинаи байналмилалии наҷоти арал тасдиқ карданд. қарор аст президенти Тоҷикистон ба ин вазифаи худ аз аввали соли 2020 шурӯъ кунад. роҳбарии хазинаи байналмилалии наҷоти арал 3 солро дар бар мегирад. роҳбари Тоҷикистон дар ин нишаст таъкид доштааст ки Тоҷикистон аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ ҷонибдории таҳким ва рушди муносибатҳои ҳамаҷонибаи шарикӣ байни давлатҳо мебошад. дар идома президенти Тоҷикистон таваҷҷӯҳи роҳбарони кишварҳои осиёи марказиро ба ҳалли масъалаҳо оид ба тағйирёбии иқлим, коҳиши офатҳои табиӣ ва муборизаи беамон бо зоҳироти номатлуби ҷомеа, терроризму ифротгароӣ ва қочоқи маводи мухаддир равона намудааст. дар охири нишасти дуюми машваратии роҳбарони кишварҳои осиёи марказӣ изҳороти муштарак ва дастури кори ташкилии вохӯрии машваратии сарони давлатҳои осиёи марказӣ қабул гардидааст. кумитаи тафтишотии Русия дар вилояти Москав куштори бераҳмонаи як шаҳрванди Тоҷикистонро тасдиқ кардаву бо аломати марги маҷбурӣ ва оташ задани ҷасад парвандаи ҷиноӣ оғоз кардааст. аз нафари кушташуда Руслан Бобошерови 31 сола ном бурда мешавад. радиои Озодӣ бо иттилоъ аз пайвандони муҳоҷири кушташуда хабар дод ки Руслан Бобошеров сокини ноҳияи Леваканди вилояти Хатлон буда оиладор ва соҳиби як фарзанд мебошад. гуфта мешавад ки Руслан Бобошеров дар метрои Каховская Москав дар дуконе музадозӣ мекардааст ва санади ҳаққи иқомати Русияро низ доштааст. ӯ ба таври маъмулӣ бегоҳии 24 ноябр кори худро анҷом дода аз дукон берун мешавад ва дигар ӯро пайдо намекунанд. бо гузашти чанд рӯзи нопадидшавии ин зодаи Тоҷикистон, полиси вилояти Москав ҷасади оташзадаи муҳоҷири тоҷикро дар яке аз ҷангалзорҳои шаҳри Люберси вилояти Москав пайдо мекунад. пайвандони ин муҳоҷири кушташуда ҷасади ӯро шиносоӣ намуда барои фиристодан ба Тоҷикистон омодагӣ мегиранд. дар натиҷаи суқути тайёра дар Канада 7 нафар шаҳрвандони Ӯзбекистон ба ҳалокат расиданд ки 3 нафарашон кӯдакон мебошанд. сомонаи Вести Уз хабар медиҳад ки яке аз фарзияҳои суқути тайёра номусоидии боду ҳаво гуфта мешавад. тайёраи хусусии
PA-32 аз майдони ҳавоии Бартновел парвоз карда ба самти Квебек Сити равона будааст. аз сарнишини тайёра Отабек Облоқулов ном бурда мешавад. ҳамчунин дар тайёра зан ва се фарзанди сарнишин ки кӯдакони синни 3, 11 ва 15 соларо дар бар мегирифтанд бо ҳамроҳии Бобомурод Набиев ва ҳамсараш ки инҳо низ шаҳрвандони Ӯзбекистон мебошанд қарор доштанд. ҳамагӣ 7 нафар аз мусофирон ва сарнишини тайёра дар пайи ин суқут ба ҳалокат мерасанд. шӯрои амният дар соҳаи нақлиёти Канада тасдиқ кардааст ки тайёра бо сабаби вазъи номусоидии боду ҳаво суқут карда ба мусофирон ва сарнишини тайёра имконият даст надодааст ки худро наҷот бидиҳанд. агенти миллии иттилоотии Тоҷикистон Ховар бо иттилоъ аз Кумитаи ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Тоҷикистон хабар медиҳад ки дар Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ намояндагии маҳфили ҷавонони дар хориҷи кишвар таҳсил дошта ба фаъолият пардохтааст. маҳфили ҷавонони дар хориҷи кишвар таҳсил дошта дар соли 2014 таъсис дода шуда мароми он муттаҳид намудани донишҷӯёни тоҷик, муҳокима ва ҳалли мушкилоти онҳо дар хориҷа ва муаррифии Тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ гуфта мешавад. айни замон намояндагии ин маҳфил дар 16 кишвари ҷаҳон амал мекунад ки бо донишҷӯёни тоҷик дар хориҷи кишвар таҳсил дошта алоқаи зич доранд. мақомоти вазорати таҳсилоти олии Русия нияти кушодани 50 адад марказҳои омодакунии довталабон барои қабул ба донишгоҳҳои Русия дар хориҷро доранд. дар баробари дигар кишварҳо чунин марказ дар Душанбе пойтахти Тоҷикистон низ кушода хоҳад шуд. дар назар аст ки нақша то соли 2024 амалӣ гардад. айни ҳол чунин марказ дар назди мактаби русии тоҷикии донишгоҳи славянии Тоҷикистону Русия дар Душанбе амал мекунад ки он бар асоси таваффудномаи байни вазорати маориф ва илми ду кишвар роҳандозӣ гардидааст. дар назар аст ки баъди кушодашавии маркази омодасозии довталабон барои таҳсил ба муассисаҳои таҳсилоти олии Русия, хатмкунандагони мактабҳои Тоҷикистон метавонанд ба таври ройгон дар он муддати 1 сол савияи дониши худро аз фанҳои забони русӣ, кимиё, физика, риёзӣ ва биология сайқал диҳанд. филми офаридаи коргардони тоҷик Далери Имомалӣ дар ҷашнвораи байналмилалии филмҳои мустанади Артотекфест намоиш дода мешавад. таври сомонаи Азия Плюс хабар медиҳад, ҷашнвораи байналмилалии филмҳои мустанад аз 5 то 12 декабри соли ҷорӣ дар шаҳрҳои Москав ва Санкт-Петербурги Федератсияи Русия доир мегардад. дар ин ҷашнвора филми Умар Акои коргардони тоҷик нишон дода хоҳад шуд. ҳамин филм айни замон дар ҷашнвораи Лолаи тиллоӣ ки дар Душанбе ҷараён дорад намоиш дода мешавад. дар ҷашнвораи байналмилалии филмҳои мустанади Артотекфест ҳамчунин филмҳои офаридаи коргардонҳо аз Ӯзбекистон ва Қазоқистон намоиш дода хоҳад шуд. шунавандагони азиз, дар охири нашри хабари шуморо бо вазъи боду ҳаво барои пагоҳ 3 ноябр ошно месозем. дар шаҳри Душанбе пагоҳ ҳаво гарми офтобӣ буда, ҳарорати ҳаво рӯзона то 14, шабона бошад то 5 дараҷа гарм гуфта мешавад. дар Москав 3 ноябр рӯзона аввалан каме борон меборад ва баъдан борон ба барф мубаддал гашта, шаб низ боришоти барф идома мекунад. дар ин рӯз ҳавои Москав рӯзона 2 дараҷа гарм, шабона 2 дараҷа хунук мешавад. ҳавои шаҳри Санкт-Петербург низ пагоҳ барфӣ буда, хунукӣ то 3 дараҷаро рӯзу шаб фаро мегирад. дар Калининград бошад пагоҳ ҳаво рӯзона бебориш гуфта мешавад. ҳарорати рӯзона то 3 дараҷа гарм ва шабона 0ро дар бар хоҳад гирифт. дар Екатеринбург ва вилояти Свердлов пагоҳ боришот дар назар нест. рӯзонаю шабона хунукӣ то 7-8 дараҷаеро фаро мегирад. дар Красноярск бошад рӯзи 3 ноябр барф меборад. ҳарорати ҳаво паст фаромада, рӯзона 10, шабона 8 дараҷа хунук хоҳад шуд. дар Хабаровск низ аллакай ҳаво сард шудааст. рӯзона боришот дар назар нест, вале шабона каме барф меборад. ҳарорати ҳаво дар ин давра рӯзона то 14, шабона то 10 дараҷа сард мешавад. дар Краснодар бошад пагоҳ ҳавои гарм гуфта мешавад, вале боришот пешгӯӣ намешавад. ҳарорати ҳаво рӯзона 10-12 дараҷа, шабона 7-8 дараҷа гармиро фаро хоҳад гирифт. маълумотро дар бораи вазъи боду ҳаво барои пагоҳ 3 ноябр шунидед. бахши хабариро мустақиман аз радиои Муҳоҷир шунидед. бо мо буданро фаромӯш насозед. саломат бошед.